ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. раҳмат ки бо мо ҳастен, моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. бо дастгирии шумо мо ба ҳамин рӯза расидем. аҳпаву хоҳарои меҳрубон, ҳамсояҳои меҳрубони ман, мо ҳам омадем расидем. ин навори имрӯзаи мо ҳамаш ай Россия ҳай. навори якумин мо бо кӯдако аз ғарибӣ. дӯстони азиз, даиҷа боша мо да саҳарӣ ай субҳона мекунем. дӯстони азиз, барои субҳонара дутаи сосиска тухм пухтам. духтари ман дута тухм дута сосиска мехӯра. мо ятаи дадам дута мехӯра. ха оилаи мо ҳам 5 шидем. ду касак будем. намефоред завтрак кардану чӣ кардан. розе ки оиламон калон шид, абед да дигар авқот, ужин да дигар авқот. пеш 2 рӯз да як бор авқот мекардам. ҳозир боша ҳар рӯз 2 борӣ карда истам. мо да иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истанд шумо дам иштиҳои таом. дӯстони азиз, имрӯз хостам бо ҳамроҳи шумо як намуд пирог тайёр кунам. дӯстони азиз, барои мо чӣ даркорай? камтарак мавис, як пачка ванилин сахар, як пачка разрыхитель ва 180 грамм шакар, 180 грамм шир, 50 миллиграмм равған ва 350 грамм орд. ин 3 дона тухм. дӯстони азиз, наворое ки мо дар самолёт аэропорт ҳамара хушру видео карда будам. бачаи ман даромадай телефони ман код мондай. ба ҳамаи чизо ман ура разблокировать кардам. ҳамаи чиз удалит шид. бисёр видеоҳои ман удалит шид. барои ҳамин видеоам карда натонистаистам. дӯстони азиз, дар аэропорт мара корзинкаома ҳамара дар мусорка партофтанд. ман дар тоҷикистон як корзинкаи калон харидам. дар даруни корзинка клубника, гелос, ҳамдалла, бодринг, зардолу, себ, ҳамаи чӣ харидем. себои нав биромадагӣ буд. ҳамара дар ҳамин худи Москва даромаданда аэропорт да гирифтан. ҳамара гуфтан дар мусорка холӣ кун. мумкин нест тай овардан. чӣ ба овардӣ? агар ягон кас мисол ай тоҷикистон омаданӣ шид, ана ура дар дуруни ягон пакет гирен намедидай. корзинкада маълумай ки мисол фрукти оварда истем. барои ҳамин мумкин набудай. ҳамара ман дар мусорка партофтам. ман вая барои шавҳарам оварда будам. бо ватана чизаш дига ҳай. маззаи ҳамун мевагиҳошам дига буд. ай ҳаваё ҳамаш овардам ки ҳамин Москва даромадем. тоҷикистон ки сар додан, иҷа ҳамара партоёндан. дар мусор корзинкаи холера гирифта да дастам додан. беҳад зиқ шудам, барое ки ай ҳамуҷа пуш карда оварда будам. дар худи Москва намондам. хай дар насиби шавҳарам набудай. меваҳои тоҷикистона чашидан. хай ҳаминҷа дам ҳастай. ҳоли ай ӯзбекистону ай ҳамаи ҷо биёран, хай бо мебинам азаша. лекин бо хай ай ватанмон дига буд. мо сер шида омадем. меваҳо да ҳамаи чизошда. худора шукр соғ саломат расидем омадем. шавҳарам аэропорт рафта буд. хати ҷиянаш встречат кардан. ай ҳамин аэропорт биромадем ки жола борид. бовар кунен, ана куртаи паплин қатӣ будем. тари ов шидем то пеши мошина омадана. хай ҳамаш ба хайрай. свор шидем мошинда. хона омадем. дадама овардам. қати 2 кӯдакам калоним. хай қати очамай. очаи бечорам ҳамин қагирия кард. ма айҷа очам айҷа. бовар кунед қати очам омӯхта шидагӣ будам. дар ҳамин як моҳ хай 10 рӯзаш дар хонаи хуштоманам гузашт. 20 рӯз қати очам будам. очаи бечоракам мега ана як чиз ма гум кардагӣ бар ин хела бечора гирия кард. ха ҳаётмон ҳама хе будай. насибу
қисматмон ҳамин будае ки мисол хай дур аз ватан, дур аз модар, дур аз фарзандои падар. ҳам хеле ман дадама овардам, хоҳарам очама фарёд карда истай, очам насиб боша як моҳ баъд Питер мебиёя. Питер меоя пеши хештаборомон, пеши хоҳарам. агар очам прямой ай ҳамо худи Питер нарава, насиб боша хона фарёдаш мекунам, биёя қати ман беиста даиҷа. ай ватан сер накардам, бовар кунен беҳад зиқ. ай модар сер накардам, беҳад очама хада 3 сол дидам ба тариқи телефон ин дига ҳай, ай пеш бо дигарай. агар ҳами шавҳарам намегуфт ки тез билет бихарем биёен, мо ҳоли намеомадем. даиҷа бошад дӯстони азиз, пироки ман тайёр шид. беҳад пишния ки хушрӯ омад, субсирхак. ҳоли хай бо иқабат мебурем, бо нишонтон метиҳам. ина даиҷа боша пирока буридам дӯстони азиз. ира бинед чӣ хел молоима ки пишни омадай. беҳад дадам дӯст медорад пирог, барои ҳамин хотири дадаҷонум карда истам. дадам беҳад пухтупазои мара нағз мебинанд. ина бо фарзандакон мехӯранд, чои қатӣ перекус мекунанд. ина и буд пироги имрӯзаи ман. мавизош леки да поён шиштиян, хайҷ гап не. даиҷа боша барои кӯдако киви қатӣ банана реза кардам. бачам кивиро якум бор хӯрда буд, уқа маъқул набуд, ҳозир бо киви хӯрак шидай, омӯхта шид. хабуд дар Тоҷикистон худтон медонед чӣ хел банано қиматай. барои ҳамин ҳар рӯз аташон як веткаи банан оварда истай ки кӯдако сер кунанд ай банан гуфта. даиҷа боша зербакам ҷӯшида истай. ош карда истам дӯстони азиз. ош бо барги ток, барги ангур қатӣ. даиҷа боша барои ош ман салат кардам дӯстони азиз. беҳад салати бемаънӣ. бодиринг помидорои Тоҷикистона хӯрдем, омӯхта шидем, дигар иёра хӯрдан намешава. на ранг доранд, на мазза доранд. ана бодирингои фасон буд дар Тоҷикистон, дар ватани худмон. даиҷа бодирингош чӣ хели хорак-хоракай, бемаънӣ ҳай. хай ку чо мекунем дар насибу тақдирои мо ҳами хебда, хай бо далши хӯрдан мегирем. бе салат бо ош хӯрда намешавад. барои ҳамин хостум камтарак навор кунам. иқа салати берангака, ана салатои ватани худмон дига ҳай. хай ина мо ошомона дам кардем, ҳозир оша мевардорем, ош мехӯрем. ина даиҷа оши ман дам хӯрда истай, дам кардагиам. ина ошои мо ҳам тайёр шид дӯстони азиз. касоне ки хӯрда истанд шумо да иштиёи таом, мо дам ҳамчунин. ина мо мерем ошхӯрӣ. хонаи мо ошхӯрӣ биёем дӯстони азиз. баргои Тоҷикистон қатӣ ош кардам. ба фикрам бисёриҳо рецептоша медонанд. ранги долма ҳай, леки биринҷ неву, фарш қатӣ, гӯшт қатӣ, фарш қатӣ, ана пиёз тамом, зира. бинед чӣ хел оши фасон. худам худмат таъриф накунам, ҳеҷ ка таъриф намекуна. мо да иштиёи таом дӯстони азиз, мо рафтем ина ош хунук нашида ош мехӯрем. даиҷа боша ира бинен ай Тоҷикистон мо чӣ овардем. ана чӣ хеле ки ман қаламфура бе об маҳкам мекунам. ина и баргора мо бе об бе ҳичи маҳкам мекунем. ира бинед чӣ хел хушрӯ, баргое ки нав мебуроянд. хай ира тарафҳои ленабод медонанд чӣ хел маҳкам кардана. бисёр одамо дар дуруни об мекунанд, леки мо бе об. ира бинед чанд соле буфора ҳами қам меистад. чӣ хеле қаламфурро маҳкам мекунам. ира ман бихел имсол барои зимистони мо мераса. як дунёй. даиҷа боша мо қатӣ дадаму гӯдако қатӣ ана маи документе омада истем. дадама иннн кардан дар корай, снилс кардан дар корай. барои ҳамин як ҷое қатӣ дадам, ҳама каса буромадем. хостум камтарак навор кунам, қатишмо чахчах кунам.
اینا دیجا گنجینه جان گجی خان همه آب نیست که اهمیت دادم که به حد درختاش بسیار به حد درختاش بسیار اینا محمد خولیگان به طاقتی میکنه فقط در مرشدگاه ها اومدیم رسیدیم که جوشیدیم اینا ما هم اومدیم دکومنت ها روز میسپاریم نیم ساعت نگاه میکنیم با نصیب کردگی باشه با ویدیو را دوام میتیم محمد برابر سیمیچکا دادن داد زد ترسید یکم باره خیلی کفترها را میبینن دو پچکا سیمیچکا شان گرفتم تقسیم کده استنکا ها محمد جان ترسیدی می؟ چند روزای گنجینه محمد مرا بر گفته بودن اینا آوردم نکی محمد اینا گرخته استای ایرا بینیم چند بسیار همه را چوش گنجینه میریم اوزی یا تا نالوگی میریم تمام موندگی کرومون حل کردیم اینا گنجینه میگه من کچلی دمیشنم نموندم محمد بیو دیجا باشه ما налогові اومدیم ای налогові برومدیم که کچلی دیدن گوده که خواستن ایقا بازی کنن خی سخنشون در زمین نماندیم و آوردیم کم ترک وقتشان خش شوه بخی حوزی با میریم خونه در جریونیای ما خیلی کچلیو نیسته اینا محمد جانی خولیگان همه قبه ادبای محمد جانی به ادبک نمیدونه در کدومش سوار شوه بچه من گنجینه جان گنجینه بونو توبه داوروی موده خیلی کچلیکو نبود وزیره گودکو دا زور ایدو تبه ادبکوی ما گنجینه به ادبک با زودی برآورده نمیشه وای گودکو را رای ماشین